интизор будем ки кай кирто акция мешаванд. Ина марҳамат боз ҳам ҷои муҳаббату Аиша омадагем. Нигоҳ кунен спорт стилои фасон паплинакушон ғавса ки хушрӯи бори оригиналан. Нигоҳ кунен хич хушрӯчай 80 сомон штагай бовар мекунен 80 сомон. Паплинош беҳтарин ай духчам вайкненда аҳамиятин чӣ фасонакай мана спорт стилшам ҳастай санча доршам ҳастай кадомеша мегирен мақсад ина 80 сомони варианта бинен чӣ бисёрай 80 сомон любойташ бозори Корвон расветко ҳастай духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза аз тарафи дасти рост 9 қатор нем қатора нем якм вай мешавад аз тарафи дасти рост якм дукон мешава беҳад бурохшуд доранд тез скидкои грандиозни доранд ино хухта бинен охи ҳам духтуш хушрӯай ҳам материалуш фасонай ҳам нархуш фасонай духтаро нигоҳ кунен аднатониёшам ҳастай мана нигоҳ куненда тугмадорои фасон размерош любойташ ҳастай духтаро 100 сомоне 100 сомон бовар мекунен инам хеле духти фасон инам хеле киртай хушрӯ ҳамагӣ 100 сомон штагай бозори Корвон даем тарафи Тилобозор 12 дарвоза аз тарафи дасти рост 9 қатор марамат нигоҳ кунен ина ино 130 сомона ина ино 130 сомона ипекай материалошон ана ино бошад 100 сомон духтаро биёен ҷои Аишаву муҳаббат тамоми намуди янамхе киртои фасон скидкаш дагай бора нав қабул кардаган шумо бо паплина кира намегинам хохушрой паплинош чи намешава шута мепушен 100 сомон бор нав дрома тамошобина ма сразу омадам ки шумода нишонитем киртои шарфдор анамхе фасончо паплинакои са бука ки хушро омадагай мана марамат нигоҳ кунем чанд намуд 100 сомонай марамат 100 сомон дар ҷои Аишаву муҳаббат марамат рақамошона ман мемонам 100 сомона дар кортон боша иқа хушрӯкане иревинен гулдоракошам ҳастай тигракошам ҳастай духтаро каседа дар кора биёен ҳамагӣ 100 сомона ина кадомеша мегирен 100 сомони размерош то размери батала ҳастай марамат духтаро киртои 100 сомона киртои арзон инҷа бисёрай инҷа 80 сомаям доранд навор кардаги мадман тамошо кунед обтави кардина бо нигоҳ куненда бора нав қабул кардан донаям метиям бо нархи дастрас анам болобдагио 120 сомонаям 120 сомонай болобдагиошон инаи тарафи 130 сомонай тамошобино бинен чиқа хушрӯчай бозори Корвон тарафи Тилобозор даян марамат успед кунен 12 дарвоза 9 қатор аз тарафи дасти рост якм одам мешава инаи тарафам биненда чиқа хушрӯай 130 сомон паплини ипекам духтаро марамат успед кунен биёен киртои фасоне ки тренданку шарфдорако духтаро нигоҳ кунен ира бинен ҷои Аишаву муҳаббат да омада ира бинен ипекай боиш диден чиқа хушрӯай шарфош нархаш ҳамагӣ барои шумо 170 сомон бори 280-300 сомона ина марҳамат расветка бисёр дора я бор қафошам нишон чен 170 сомон бори новинка бори тренд мақсад ира бинен духтаро чиқа хушрӯчай интихобшон зиёдай одам бисёрай рости хушрӯ нишон дода натонистестам шумо вақт дошта бошен бихезен биёен инам хали кирта ки шумода 170 сум даметия албатта ки ҳеҷ ке тамошобино бихезен биёен ҷои Аишаву муҳаббат қисми болора нигоҳ куненда чихи вариант бисёрай замокдор безамок кори дасти дор мақсад любой намуд кирта ҳастай нархошон нигоҳ кунен ин миё ай 80 сомон сар меша ин поён ҳамаш 80 суми ай инҷа дар дохил да дора 100 сомона 120 сомона 130 сомона ин қимат вариантшон инам яй 170 сомон духтаро бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза 9 қатор аз тарафи дасти рост ами якм дуконай биёен киртои фасон омадай ку духтаро 120 сомонай ба дараҷаш духтуш хушрӯай рангиам дубайскиё ира бинен бо паплинакоша намеген паплинош ғавсакои оригиналай духча бинен чихо хушрӯай духтаро шушта мепушен нархаш ҳамагӣ барои шумо 120 сомон марамат ҳеҷ камира фарқ намекунад дубайски хулоса расветкош беҳад бисёрай ҷои анамин Аишаву муҳаббат омадагем иҷа киртаи 80 сомон сар мешава инам хе спорт стило 80 сомонай бовар мекунен сангчадорошонам 80 сомонай баъд ана иҷа инаи моделора бинен инош 100 сомонай мақсад борои арзон дасти якмай нами любой чи мегирен скидкай духтаро арзонай бозори Корвон тарафи Тилобозор ина марамат биёен 12 дарвоза аз тарафи дасти рост 9 қатор ина бинен нами таги 9 қатор да аз тарафи дасти рост таги 9 қатор да нигоҳ кунен пачка бор дромадага успед кунен бихезен биёен вай киртара хушрӯгиша дестен дантелдор хулоса беҳад хушрӯай гил беҳад бисёр дора духтаро нархаш боша барои шумо 140 сомон
این نقطه سودا همه وقت ارزان میفروشه باور کنین. اینا با وریانت های خوش رو آورده دیدین نرخش همگی 140 سومون مزه کرده میفروشن دخترا کرتاشون فسونی بده من ببینین این نموده است این نموده است مقصد گل بسیار داره واسه سروغشون هم میفهمونم نباره دین حتما بیاین بازاری کاروان طرفی تیلا بازار 12 دخترکو نهم قطار نمیتگی نهم قطار از طرف دستی راست یکم دکان عایشه و محبت میشه که همه وقت برای نو بناو برای خوشرو دارن من بیاین خب باری نوشون قبول کردگن از اینجا پچکا بردرمدگه بسیار شب جا نکردین بیاین باز نزدیک بینین